22 май президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон, президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар маросими таърихии нахустин таҷлили Рӯзи ҷаҳонии футбол, ки дар қароргоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Ню-Йорк баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ карданд. Мавриди зикр аст, ки маҳз бо пешниҳоди президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон ва Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ муҳтарам Рустами Эмомалӣ 7 майи соли 2024 Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо қадномаи махсус рӯзи 25 майро ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол эълон кард. муҳтарам Рустами Эмомалӣ зимни суханронӣ изҳор доштанд, ки 25 май аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ ҳамчун Рӯзи ҷаҳонии футбол эътироф карда шуда, арзишҳои меҳварии футбол аз қабили бозии одилона, фаъолияти дастҷамъӣ ва эҳтироми ҳамдигарӣ бо усулҳои фаъолияти Созмони Милали Муттаҳид ҳамсон мебошанд. таъкид гардид, ки таҳти роҳбарии президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон дар Тоҷикистон таи солҳои охир ба рушди футбол таваҷҷӯҳи хос нигаронида мешавад. дар ин ҷода амалисозии стратегияи рушди футболи миллӣ то соли 2026 заминаҳои мусоиди густариши футболи ҷавонон, рушди инфрасохтор, баландбардоштани сатҳи лигаҳои касбӣ ва омодасозии мутахассисони соҳаро дар кишвар фароҳам оварда истодааст. аз пешравию комёбиҳои дастаҳои миллӣ ва мунтахаби ҷавонону наврасони мамлакат дар сатҳи минтақавӣ ва ҷаҳонӣ изҳори қаноатмандӣ карда шуд. ҳамзамон ҳамкориҳои босамари Федератсияи футболи Тоҷикистон бо Федератсияи байналмилалии футбол, аз ҷумла дар самти татбиқи барномаҳои байналмилалӣ оид ба рушду маъмулгардонии футбол назаррас арзёбӣ гардид. муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои пешбурди муштараки ташаббуси болозикр ба ҷониби шоҳигарии Баҳрайн, Либия ва ба кишварҳои ҳаммуаллифи қадномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба Рӯзи ҷаҳонии футбол, инчунин барои дастгирию ҳамкориҳои судманд ба президенти Федератсияи байналмилалии футбол Ҷани Инфантино изҳори миннатдорӣ карданд. дар охир муҳтарам Рустами Эмомалӣ изҳор доштанд, ки Рӯзи ҷаҳонии футбол василаи муҳими тарғиби варзиш ва пешбурди ҳадафҳои Созмони Милали Муттаҳид оид ба таҳкими сулҳ, ваҳдат ва рушди устувор гардида, Федератсияи футболи Тоҷикистон омода аст, ки дар раванди фарогиртар ва таъмини дастрасии футбол бо Федератсияи байналмилалии футбол, Созмони Милали Муттаҳид ва тамоми ҷонибҳои ҳавасманд ҳамкории густурда дошта бошад.